ассалому алайкум ҳамватанои азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариби шарифи Тоҷикистон. Умедворам ҳар яктаи шумо ҳамватанон соз, саломат, зинда дар моҳи бузург ҳастед. Дӯстои гиромӣ, дар навори имрӯза якчанд мошинро бартон пешниҳод кардаем. Зиёдаи 20 минут навор шудагием. Аз шумо хоҳиш карда мешавад наворро ногузаронда тамошо кунед. Суханои асосӣ хуб дар охирам бар дураи мошинои нағз нархои асонш. Так што айма савет шумода нагзаронед. Дӯстои гиромӣ, масъалаи лайка ҷиддӣ бинен ва асос касе ки дар канали мо меҳмон аст, подписаться кунед, баъд тамошо кунед. Ҳамин обязательно подписаться карди брат, баъд тамошо кун. Наворро тамошо кунед, нарх наворош бовардан маъқул мешавад. Ногуфтан намонад ки бегаҳ бо навор дорем. Бегаҳ не, ягон 3 соат пасаш обязательно комментарияда нависонед кадом мошина мехоҳидан. Мо баҳртон таи 20 мошин зиёдтар бо бегаҳ пешниҳод. дӯстони гиромӣ, мо наворро шурӯъ мекунем. Мисли ҳар вақта поддержка дар сатҳи баланд шава, максималӣ шава, лайк ва обязательно подписаться. Яке мошине ки мо баҳри шумо пешниҳод мекунем бо дархости шумо ВАЗ 21010 мебошад ки соли барориши мошин соли 2001 мебошад. Объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш, механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 7000 сомонӣ гуфтааст ки 52000 рубли русиян ба курси имрӯза гардонда шудаги. Оиди мошин соҳиби мошин қайд кардаги ки аз сола ҳуҷҷат дора, ҳолати мошин беҳтарин аст. Кор дора, краска нарӯшка пешаш кор дора, камтар бордур азиз. Ҳамаи маълумотро пешкаши шумо кардаги. Хай харидоро бошанд гуфтаги биёям бинанд маъқул чон шава ба ҳамин састани ва ягон чиз дигар чақчақ мекунем. Хулас рақамошон аст, харидоро бошед, дар тамос ё ин чизе ки аст пули нақда боша, баъд занг занед. Ҳамин моҳи бузургда аз шумо хоҳиш ғам натиҳед. Дӯстои гиромӣ, дар наворо ма бисёр такрор намекунам. Ҳамин наворо дар гӯш кесам кам такрор кунем, лекин илтимос касе ки гӯш кесен ҳамин як бор аҳамият диҳед. Наворои моро таи 20000 просмотр ҳеҷ набуданд тамошо мекунанд. 60% шумо меҳмонед. Бардорои азиз, форатон як дуна лайк монед, лекин обязательно брат подписаться кам кнопкаи хазир таги наворда зангулачаро мо шахсоне ки меге наметонем мо ин як бор нигоҳ кунед рӯи экран дашон дагим. аз шумо хоҳиш ҳамқадар бегаҳ бо навор мошинои мехоситонро нависонед, мо пешниҳод мекунем. Мо дар хизмати шумоем, ҳамин қадар дастгирӣ шава барои мо басанд. хоб бардорои азиз, дӯстои гиромӣ, наворои мо идома дора. Боз як дига ВАЗ 21010 баҳри шумо пешниҳод мекунем. свети сиёҳ, объем мотор 1.5, соли барориш 2003 май бардорои азиз. хоб ҳам бензин дора, ҳам газ дора мошин. Коробкаш механикае. ҳолати мошин ҳолати беҳтарин қайд кардан. шаҳри Ҳисор дар қарор дора. айни ҳол 10000 сомонаш мегӯяд ки 75000 рубли русӣ гардонда шудаги. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. меҳнат кардаги, бигем хела пул расход кардаги пацанёш. 4 баллони наван дора. хай нарӯшкош як чанд ҷош кор дора. шояд ба полировка ҳам брава гуфтаги. рақамошон ҳаст тай бародарои ҷон, касе ки дидесин хастанистанаш дар рӯи экран як чанд ҷош бигем деталҳои майдаш кор дора. Ба полировка ман фикр мекунам ки мерава. рақамошон монда гем касе маъқуле дар тамосед пурсен. бегаҳ навор дорем, худорӯз боша ба соатҳои 2 ё 3 Москвара шояд навор бироя. марамат кунед, комментария ҷои шумо а як бор ду бор боша нанависен бардор азиз. 4-5 боре рӯи ҳам нависонед фалон мошина мехоҳидан ба нархи арзон. обязательно бегаҳ интизор. хоб бардорои ҷон, дӯстои гиромӣ, наворро идома метавем. якчанд бародар 07 арзонак мо гуфтанд. ина мо якта бақап кен гуфти гапо мондем. ВАЗ 207, соли барориш соли 2001 май, объем моториш 1.6. сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри Душанбе дар айни ҳол қарор дорад. 8000 сомон гуфтааст, 60000 рубли русиян ба курси имрӯза гардонда шудаги. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд кардаги ки мошина хадабой кардан дар кора ва ҳуҷҷатошам бучидеса. муомила дора, меои мебинӣ. мақсад ягон чи гап мезанем, ба телефон савдо карда намешавам гуфтаги. чизе ки аст хай суръатан ба фикрам ки маълум аст. рақамошон ҳаста. харидори аниқи дақиқ бошед, маъқултон шуда боша. занг занед, пурсен чизе ки аст бо аз худашон албатта ки дарёфт намоед. бародарои азиз, дӯстои гиромӣ, мо бисёр такрор намекунем. касе ки лайк монда намонда, лайк монем бародарои ҷон.
лайк муҳим нест, лекин бародарое ки меҳмонен, ай шумо хоҳиш ҳамон кнопкаи сирха ҳар яктат бародар бижиқ, зангулашаро пахш кӣ, эфиро дадро иштирок кун, соҳиби пул шав. خب برادر جان نو را ادامه میتیم. ماشین نوبتی ماشین وز 21099 سالی برایشش سال 1997 май объем мотора 1.6 هم بنزین هم گاز. коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 8000 сомонӣ گفته‌است که 60000 рубли روسیه هم میشود. خب صاحب ماشین خرید کرده که ҳуҷҷатҳои солона дорад. касоне ки харидор нестанд лучше занг назананд, пул надошта бошанд, пули наличка занг назананд. хоб ҳолати мошин бад нест, ҳолаташ нахадува гаштест, я бигем состоянияш нормал не. харидорое ки хеле аниқ харидорен занг занед. касоне ки харидор нестен, расчёт надорен, илтимос ҳам суратоша бинен, кайф кунен гуфтага, лекин занг назанед. хамошо мондагиам ина марамат харидори аниқ дақиқ дар тамос шавен. бардори азиз дӯстои гиромӣ, комментарияда обязательно бинависонен. мо ягон 20 мошин, ягон тай 30 мошин навори бегайна да мепартоем. шумо нависонен, вале ягон мошина интихобам накардем. баҳри шумо пешниҳод мекунем. касе ки мошини мехост, як то мехоҳӣ бинӣ, ай 5 бор зиёд навис. як бор ду бор нанавис. дӯстони гиромӣ, бародарои ҷон, навори мо идома дора. боз баҳри шумо пешниҳод мекунем. лада приёраро ки як чанд бародар нависта буд, ягон приёра арзонтар яке ғалтид мо да пешниҳод ки да ватсапҳошон равон кунем. илтимос ватсап равон накунем. ами чизе ки боша мо наворда хуш мекунем, ҳама да пешниҳод кунем. лада приёра свети зур, беҳад светчаш зур, краска начка кор надора, 4 балони нав. соли 2011, салонам беҳад меҳнат карда, хай рафти наворда мебинен. объем мотори 1.6 бензини холӣ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародарои азиз, хоб 24000 сомонш гуфтеса 180000 рубли русӣ мешавад. бародарои азиз, на бо монитор пантор амаша хай шумо худум дидесен дар экран. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда. бародарои азиз ки срочно сум дар кӯраи состояниш чёткия документ дора, ҳуҷҷати тонировкаш ба якчанд рӯзада буд мешавад. савдо дар назди мошин мешавад. илтимос харидор бошен, ай пушти экран бисёр савол натен, гапҳои зиёдатӣ нависен. биёен ай наздик бинен, пули нахта бошанд. рақамошона мондагиам бародарое ки пурсиден, ин баҳри шумо буд. метавонед пешниҳод кунем бо мошинои мехусатона, бо комментарда мо пешниҳод мекунем. рақамошон аст дар тамоси нав. як бор дига хотиррасон кунам, бисёри баъд такрор накунам. илтимос бародарои азиз, ҳамин наворое ки мо мекунем соат мегирад, хоб намекунем ба хотири шумо ҳам чиз. аки таънагарӣ начавад, лекин таги 60% ки шумо меҳмонен, тамошо мекунем, по-любому ҳар навора меҳмонен, ай шумо хоҳиш. аммо як дона кнопкаи подписаться тай комментарияда сирхай. як бор зериш ки брат, подписаться зангулачаро пахш ки, агар фурад лайк мон, на фурад брат, ҷои маҷбуриш нест, лайк намон, лекин обязательно подписаться ки брат. ина ба хотири подписациот комментарияда бинавис, мошини мехозагида ма пешниҳодш кунам. иншаллоҳ ки мошинои арзон пешниҳод мекунам. инсоное ки намедонен чӣ хел подписаться кардан, буру экрана ишон додага зангуларо бичиқен, эфиро да иштирок кунем, соҳиби пул шен. ҳар рӯз эфир кардесем. ҳазор раҳмат барои бародарое ки мефаҳманд дастгирӣ мекунанд аз души. ина бародарои ҷон мерседесои арзон гуфтен, мон арзон пешниҳод кунем. як мерседес бенз е-класс зайчи бигем ба қавли ҳами кӯчагӣ. соли 96 май мошин, объем мотор д сечкагӣ мондаги мотора гуфтаган. бензин газ ҳардша дора кор мекунад, қонуну қоидааш қатъи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора қайд кардан ва мошин шаҳри душанбеда қарор дора. камтар суратҳои никачисини равон кардаем ё ки намедонам ҳам хешда. хоб мошин шаҳри душанбеда такрор мекунем. 28000 сомонш мегӯяд 210000 рубли русӣ ба курси имрӯза гардондаш дага. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мотор ди сечкаи объёмни, кондитсионер, обогрев сидельни, ҳамаш қонуну қоидааш қатъи, ҳамаи наваратош кор мекунад. мошин боз арзонам албатта ки карда мешавад. рақамошон омодагием. нархи мусулмонӣ, савдои мусулмониам мекунанд. бигирен, харидоре ки бошен, занг занен, маҳқултон агар шида бошад суратладай, бо дар тамошен пурсон шавен.
навора идома метем дӯстои азизи гироми қадр, айна баҳри шумо пешниҳод мекунем бардорои ки сечкаҳо гуфта будем Mercedes Benz C-Class, яъне ки сечкаи полуобъёмни кардагӣ. Соли бардорои азиз 95-май, соли 95-май, объём мотори 1.8. навъи сӯздишвориш яъне ки бензин, газ ҳардашай бардорои азиз, ҳардаш корам мекунад гуфтагиянд. خب اویدی ماشین با قید کرده باردور است که коробкаш механик ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره полностью объемный кадагия бигем улач беҳтарин шаҳри хуҷанда свети необычный ва плюси вишневуз ки меган хато накунам плюси б ягон хилкаги 39000 сомонаш мега 293000 рубл дуруст мешава мошинда меҳнат кадагия اویدی ماشین گفتگی که полностью объемный кадагия техас мотрош нест надора мошина состояние сур срочно монитор задний камера ҳама чизаш қонуну қоидааш қатъи люк ҳама чизаш ягон ҷош хиркагӣ нест ягон ҷош кандагӣ нест бигем ҳолаташ беҳтарин рақамош омодагием касе ки харидору да маҳқул бошад занг занем бупурсен чизе ки ҳаст айхда хоб дӯстои гиромӣ бардорои ҷон навора идома метем ина баҳри шумо пешниҳод мекунем якта дигар Mercedes Benz C-класса сечкаҳои простой бигем хато намекунем ба қавли дигар солуш соли 95-май мошине ки шумо дидесен объём мотораш 1.8 ва ин мошинам ҳам бензин дора ҳам газ ҳардуш кор мекунад коробкаш механик ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мошин шаҳри бохтарда қарор дора 29000 сомон нархи мошина мега 218000 рубли русиям мешавад خب اویدی ماشین соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад 4 баллони нав хаддавоёш нав кадагӣ мотор дуд масъала намехӯра ҳама ҷош қонуну қоидааш қатъи срочно фурӯхта мешавад рақамошон мондагием касе ки харидорен бинен маҳқултон шудан метавонен занг бизанен боз чӣ саволу маълумотое аст албатта ки ихтиёри соҳиби мошин бигирен боз нағзтар мешавад чӣ маълумотое ки ба мо расидагӣ додагӣ буданд мо пешниҳоди шумо албатта ки як бори дигар охирон бор такрор мекунам ба хотири бардорои ки нав омадан бардорои ки медонанд фикр мекунам подписатсия кардан илтимос мо бисёр такрор накунем ҳамиш мо амалиш гардонем вапше мо наворои ояндада вапше як борам можед такрор накунем 60% ки мемонем рӯи экранда мондагиам ҳамеша як бор лайк зади братан бизан лайк форад нафорад лекин обязательно братан ҳам кнопкаи зерка зангулачара обязательно пахш кун дар канал яъне обуна шав дӯсти азиз ҳам қадар поддержка барои мо миллион ай ина ба хотири дастгириётон бардорои филдер менавистанд як доф монда будем гуфтанд бо пешниҳод ки ина бо якта дигар Toyota филдер пешниҳодтон мекунем соли мошин соли 2007 май хай бисёртон оиди мошино маълумот дорем ки перекидка мешаванд бисёршон объём мотори 1.8 қарибан машон объём моториш 1.8 бензини холияи мошин коробкаш автомата мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мошин қарор дора дар шаҳри душанбе хоб нархи мошина 80000 сомон гуфтесай 602000 рубли русиям мешава ба курси имрӯза оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора ҳолати беҳтарин 6 моҳ ҳуҷҷат тонировка дора срочно бо савдоам шурӯъ карда мешавад ҳолатша бинен ҳама салон ҳама ҷоша маҳқултон шуда бошад расчётоту надоғрира хай комплектатсияҳоро медонед ки старсоб абагреф климат контрол ҳамаам наворотора доранд рақамошон албатта ки мо мондагием дар тамос шавед мабодо маҳқултон шуд расчёт гирен беҳуда занг назанен напурсен мои бузург дар баъзе инсонҳоро насринашон аст нест ҳамин чизҳоро бар назар бигирен ҳар як бародаре ки мисол гап синни солшон ба ҷои расидагӣ ҳам пултон ахта боша харидори аниқ бошен баъд занг занен интерес кунед خب бардорои азиз дӯстои гиромӣ ина мо баҳртон пешниҳод мекунем бардорое ки гуфтем ки якчанд рӯз нестӣ ва якчанд рӯз караванро мондаем мо коромон мемона уже саршид ина бардорои ҷон якта дигар караван пешниҳодтон мекунем яъне ки Opel Astra F бигирем дар кузуфи универсал соли 95 мошине ки шумо дидесен объём моториш 1.6 бензин газ қонуну қоидааш қатъи полуоборот коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад шаҳри бохтарда 17000 сомонш гуфтесай мошина
128,000 рубл мешавад ба курси имрӯза. ҳоди мошин соҳиби мошин қайд кард ки мошин мотораш кам дуд кард десия рости гап як краска мега хай касе ки хоҳишманда краскаш мекунад не ҳамхела мошин кор кеса хизмат кертай. хоб ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дигаи хадавои балонош ҳамаш навай ҳамха камбудие ки аст кам дуд мекунад бигем краска талабай касе ки хоҳишмандай. рақамошона мондагием агар туғритон гира маҳқул доништа бошад дар тамос шавед. хоб бардорои ҷон дӯстои гиромӣ навора идома метавем якта дига мошини навбатира баҳртон пешниҳод мекунем. необични мошин ман якум бора хидмат ҳамеша мошина бигем дидим роҳат кам Opel Astra F дар кузуфи седан бардорои азиз соли бароришиш соли 1997 авиомотор D сӯзишвориш танҳо бензин коробка передачаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 58,000 сомони тоҷикӣ гуфтеса 436,000 рубли рус мешавад. краска нарӯшка мошин бигем бе вложени гуфти русо яъне ки ба тоҷикӣ ки ягон тангаи зиёдатӣ расход намекунен мегирен газ метен ба тамоми гилкориш кардагия мошин тайёр. хоб боз савдоам карда мешавад гуфтагия савдои хушрӯ карда мешавад мошин хароб бошанд мошин дар ҳолати хуб қарор дорад харидори аниқ занг зана гуфтагиан ҳамаи наворотҳош кор мекунад ягон проблема надорад марамат кунед. баъд бардорои азиз бардорое ки то ҳозира тамошо кунед гапа аввал намегум охир намегум як чизе бигем успех як секрета бигум хатоам намекунам ам то охира касе ки тамошо доред нигоҳ кунед бардорои азиз ҳозир нархи навод чанс ки мондаесан дар сомонтиҷӣ и хеле нест дар асл бояд наздикӣ меравен мебинен савдои хушрӯ карда мешавад. ва як чиз дигара ма қайд кунам бардорои азиз мо ҳар ҳафта бигем дар мошинбозоро ҳастем пайгирӣ мекунем нархи навора ва як чиза мо аҳамияти хоса додем калон додем яъне ки дар бозор тамоман умуман бигем савдо нест харидор ин мошин нест ба он хотир рӯза рӯз мошино нархошон дар замин зестанд. шахсоне ки мошин харен ман ҳамчун бародар ҳамчун ҳамватани тоҷике ки мара дастгирӣ мекунед шуморо мехоҳам дастгирӣ кунам. нигоҳ кунед ҳамватанҳо касе ки дар ғарибӣ дар куҷое ки бошӣ омаден ба ватан баргаштен албатта мошинбозор биравен як мошин хара бигирем тобе ки бинаваям проверка кунам мошинои бад аввалаш нагирен дуюмаш ки бардорои ба пуле ки ҳамин меъёри хитон қадри ашшод гирифтагин иншоалло ки ба ҳамин ними ҳолат меёвен. умуман савдо нест нарх наво поёнда любой мошина ба любой нарх гуфти гапо заруруш фурӯхтеса хулас айн шай бигем касе ки хоҳишманден набигем мошинхари сахтен пултон тайёр боша бизатина бозор дорен нисбат ба сомонтиҷӣ як сомонтиҷӣ ҳам беҳад нархҳои хуб мемонад ин нархҳое ки мондаанд ёки ай нархҳое ки дигар ҷомо даромад мекунанд бо савдо ҳам мешавад. аллоҳ нигаҳбонтон комментарияда нависонем бардорои азиз ки бега як таги си мошин бо пешниҳодтон мекунем иншаалло лайка масъалаша ҷиддӣ бинен лайка ва дар асос нигоҳ кунем бардорои ҷон дар асос подписатсия барои ман заруртара ба хотире ки ман мехоҳам каналам 100,000 шава ба ҳамин наздик пешаид ҳамин касе ки меҳмони бародар иншоалло ки мо дар хизмати шумо ҳастем комментарияда нависонед мо дар хизмати шумо ҳастем эфирора бидурен иштирок кунем бо чақчақ мекунем нашоти любой чиз шоти пул тақсим мекунем бигем рақамош ҳама чизош бардорои азиз лайк ҳамонен ҳама каса максимални кнопкаи сир хазер кунед на бурӯ экрана мемонам бинен ки 60% мемонен тарзи подписатсия кунед. аллоҳ нигаҳбон бега навора интизоршен нависонед комментарияда ки кадом мошина бо мо пешниҳод кунем. ман интизори нависагиҳои шумо